салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷӣ. Тамошобинони канали мо аллакай огаҳӣ доштанд ки Барселона монанди як мошини чархаш кафида ҳаракат дорад. новобаста аз мушкилиҳои зиёд даста кӯшиш дорад ки бозии хубашро пешкаши тамошобинон гардонад. дар бозии охири Ла Лига каталониҳо муқобили Атлетик Билбао боз яке аз ҳимоятгарони даста аниқтараш Роберту ҷароҳат бардошту тақрибан як моҳ аз рама ақиб мемонад. хави бечора аз ноилоҷӣ ҳар гуна экспериментҳои рискдор мекунаду то ҷое ҳам муваффақ шуда истодааст. даста дар ду бозии охираш дар Камп-Ноу ғалаба ба даст овард ки барои рӯҳияи бозингарон зарурӣ арзёб мешуд. дирӯз бошад Барселона дар доираи бозиҳои даври панҷуми Лигаи Чемпионҳо дар гурӯҳи С Бавария Мюнхенро меҳмондорӣ кард. мюнхениҳо аллакай бо дилпурӣ аз гурӯҳ баромаданд ва онҳо на чандон қувваи зиёд дар бозии мазкур сарф карданд. вазъияти Барса бошад аллакай ба ҳама фаҳмо. Интер пешакӣ Викторияро шикаст дод ва ҳама шанси Барса барои баромадан ба плей-офф хотима ёфт. ин чиз аллакай дар даста хабари нав нест ва ҳамагӣ пеши худ мақсад гузоштанд ки ҳадди аққал дар мусобиқаи дигар барои ҷом талош кунанд. бозии аввали ин ду даста дар Олмон бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи Бавария хотима ёфта буд. онҷо бахти Барселона омад накарду халос. аз имкониятҳо истифода бурда натавонистанду иштибоҳ ба сар додани гол бурда расонд. то ин бозӣ ҳар ду даста дар ҳайату тактикаи бозии худ тағйирот ворид карданд. мо медидем ки хави Педриро дар ҷои ҳамлагари канори чап мегузошт. ин бозингар аслан вазифаи худро дар нимҳимоя иҷро мекунад ва дар вақти ҳамла боз ба Левандовскию дигарон тӯбро бурда мерасонад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду аз коэффициентҳои баланд ён истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷӣ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии даста пеш аз бозӣ чунин буд. Тер Штеген дар дарвоза, Балде, Алонсо, Кунде, Белерин дар ҳимоя, Бускетс, Кесет, Де Йонг дар нимҳимоя, ана дар ҳамла бошад Педри, Левандовски ва Дембеле бозиро оғоз карданд. дақиқаҳои аввали бозӣ оромона сипарӣ шуданд. ҳам иштибоҳ ва ҳам саросимагӣ дар бозии ҳар ду даста дида мешуд. аз ҳайати Барселона Педри бештар талош мекард ки ду вазифаи душворро бехато иҷро кунад, яъне ҳам дар ҳимоя ва ҳам дар ҳамла ба дигарон кӯмак мекард. Бавария аз иштибоҳҳои каталониҳо аз контрҳуҷумҳо истифода мебурд. ҳамин буд ки дар дақиқаи даҳум Садио Мане зуд суръат касб карду аз Белерин гузашту бо голи задааш дастаашро пешсаф кард. бачаҳои Нагелсман муқобили Барса бозӣ неёгиё ҷанг мекарданд. танҳо дар қисми аввал довар се маротиба мюнхениҳоро бо корти зар ҷазо дод. ҳимоятгарони Барса гӯё болои самбақа ҳаракат мекарданд. вақте Бавария ҳамла мекунад, на Алонсо ва на дигарон дар ҷояшон набуданд. маҳз ҳамин сабаб шуд ки дар дақиқаи 31 Гнабри паси озод ба пеш диҳад ки Шупа Мотин муваффақ ба афзун кардани ҳисоб шуд. дар ҳар ду голе ки зада шуд ҳолати нобозӣ мешуд. агар ҳамин Белерин дастонашро дар кисааш зада бозӣ мекард. ҳамлаи Барса бештари вақт аз Дембеле вобастагӣ дошт. мо якчанд дуэли ӯро бо Алфонсо Девис шоҳид шудем ки Дембеле маҷбур мекард то муқобилаш қоидавайронкунӣ кунанд. новобаста аз ин қисми аввал танҳо бо ҳамлаҳои хатарноки Бавария дар хотирамон монд. дар дақиқаи 43 Мане ва Мусиала як силсила хатарҳоро дар дарвозаи Тер Штеген карданд ки метавонист ба гол бурда расонад, вале бахт ба рӯи Барселона хандид. баъдан як ҳамлаи тезкор барои Барса буд ки дар ҳуҷум Левандовскиро Делинг бо қоидавайронкунӣ манъ кард. Энтони Тейлор дарҳол зарбаи 11-метра таъин кард. баъдан боз ВАР дахолат карду баъди тамошои ҳолат пеналти бекор карда шуд. норозигии мухлисон ва шӯру шавқи бозӣ дар Камп-Ноу боз ҳам бештар шуд, вале вақти нимаи аввал ба анҷом расиду дастаҳо бо пешсафии Бавария ба истироҳат баромаданд. бархе аз мухлисон тарки даста мекарданду бархе дигар УЕФА мафия гуфта садо баланд мекарданд. қисмати дуюми дидор каме бо фаъолии каталониҳо оғоз шуд. Дембеле имкони беҳтарин дар дақиқаи 52 дошт, вале аз пой афтиду натавонист то ба охир ҳамларо бурда расонад. баъдан Бускетс ҳам агар пои рост медошт зарбаи дақиқ зада метавонист, вале тӯбро чунон зад ки гӯё дарвоза дар қабати дуюми майдон бошад. албатта ки Бавария ҳар бор мунтазири голзании рақиб намешавад. дар дақиқаи 55 Кимих бо як партов тӯбро рост ба пои Гнабри расон ки Серж бо зарбаи тобнок голи сеюми дастаашро зад. Тейлор боз аз ВАР хабари дар офсайд буданро фаҳмида голро бекор кард. дар ҳимояи Барселона танҳо ҳунари Балдеро гуфтан меарзаду халос. баъзан саросимагӣ мекард, вале дар умум бисёр суръати баланд мегирифту тӯбро кашола карда ба пеш мебурд. фати ки дар қисмати дуюм Дембелеро иваз кард дар дақиқаи 70 бо гузариши зебояш зарба зад, вале дақиқ ба ҳадаф нарасид. дар дақиқаи 4 изофа намудаи довар Бенҷамин Павар аз партофти
гнабри истифода бурда ҳисоби бозиро 3-0 ба фоидаи Бавария кард. Ба ҳамин Барселона дар майдони худ мағлум шуд. Хави соли дуюм аст ки ба Лигаи Аврупо меравад. Президенти даста Лапорта баъди бозӣ қайд кард ки он мӯъҷизае ки мо интизор будем нашуд. Интер дар майдонаш ғолиб шуду бозии мо аллакай бо эҳсосот оғоз ёфт. Ба ҳамааш нигоҳ накарда мехоҳам ба мухлисон ташаккур гӯям ки дастгири мо буданд. Бояд ба пеш ҳаракат кунем. Мо медонистем ки дар вақти сохтани дастаи нав бо бохту ғалабаҳои зиёд рӯбарӯ хоҳем шуд. ин аллакай бори панҷум аст ки даста ба Лигаи Аврупо меафтад. Левандовски бошад баъд аз 12 сол бори дигар ҳунарашро дар Лигаи Аврупо хоҳад санҷид. ҳар чӣ набошад ба даста дар бозиҳои баъдӣ барору комёбӣ хонем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.